кӯдакони деҳаи ваҳдат воқеъ дар 8 километрии ғарби душанбе соли нави таҳсилро мисли солҳои қаблӣ дар вагон шурӯъ карданд. мактабам умри ҷовидонам то як нуқтаи мухтасар зи мактаб гӯям одам нашавад вале магар аз мактаб. вагонро ҳукумати маҳаллӣ 6 сол қабл ба мактаб табдил дод. вазорати маориф онро ба ҳайси филиали мактаби шумораи 56 ноҳияи ҳисор сабти ном кардааст. 70 нафар хонандагон дар инҷо таҳсил мекунанд аз синфи 1 то 4 ки ҳамчун ба таври камнуфуз ки ҳар рӯз баъзе падару модарон баъзе волидайн мебояд аз сабаби ҷо надоштан бо мо гапҳои ноҷо гап мезананд истеҳзоъ мекунанд ки ман бачаамро гузорам айли. ҳукумати ноҳия 6 соли пеш барои бунёди мактаб дар ин деҳаи навбунёди бузург замин ҷудо кард ва ҳама асноди заруриро ба вазоратҳои масъул фиристоданд. вазорати маориф иҷоза дод дар деҳа мактаби калон сохта шавад, аммо вазорати молия аз пуштибонии тарҳ худдорӣ кардааст. фақат вазорати молия ҳамчун парвандаи мои маълумотро дода натонист, чунки сабаби тақсим шудани замини барои маҳалла ки вуҷуд дошт рӯзка он дода натонист, чунки мегӯяд боғи 15-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Торкистон ки дар шаҳри Ҳисор воқеъ аст 17 миллион сум мегӯяд аз соли 2014 пардохт кардагӣ нест. аз ҳамин сабаб мегӯям мо дода наметавонем то хоҷагӣ пардохт накунем, мегӯям мо ҳамчун дода наметавонем. дар вазорати молия мегӯянд бар асоси муқаррарот амал карданд. дар вагон мактаби деҳаи ваҳдат ҳамаи кӯдакони синфи якуми сокинони деҳа бо таҳсил фаро гирифта наметавонанд, чунки ҷой надоранд. ина ай сабаби ҷо набудан дигар намеша набошам қариб 30 нафар зиёд оз хонандаи синфи 1 бояд қабул кунанд, не ки иҷа ҷавобгӯ 17 нафар аст. дина 13 таъбе мо ҷавоб додем. мактаби наздиктарин ба деҳаи ваҳдат ҳудуди 7 километр аст. кӯдакон маҷбуранд ки барои идомаи таҳсил ба мактабҳои наздиктарин раванд, ки боиси нигаронии волидайн аст. то омадани ваёя ман хавотир шуда меистам ҳамчун модар чиба ки ин раҳи дурмадароза рафтан ин аз ду раҳи мошингузар аст мегузаранд хафу хатар аст. як вақто мебиём мегӯям оча мошин тез гузашт тарсидем пиёда рафтем мебиём почаҳамон дар кард мегӯян 7-8 километр ман тоқа рафта мебиём. деҳаи ваҳдат 700 хоҷагӣ ва 4000 аҳолӣ дорад. деҳа тақрибан 10 сол пеш бунёд шуд ва шумораи кӯдаконаш ҳар сол меафзояд. сокинони деҳа умедворанд касе ба додашон мерасад ва фарзандонашон ҷои дурусти таълим пайдо мекунанд. орзуе ки маълум нест кай амалӣ мешавад.